Ассалому алейкум тамошобинони арҷманд. Нашри навбатии барномаи милитсия хабар медиҳад муҳимтарин иттилоъ дар самти ошкору пешгирии ҷиноят, ҳуқуқвайронкунӣ ва чорабиниҳои маърифатӣ аз фаъолияти милитсияи суғдро ба шумо манзур медорад. қонуншиканӣ ва майли содир намудани ҷиноят киро назди қонун дастбаставу сархам намуд. имрӯз дар барнома тамошо кунед. ошкор гардидани фаъолияти гурӯҳҳои муташаккили нашаҷалобӣ. ин чиз аз ман буд, ман овардагӣ будам, иноми зинда додагӣ будам ҳама чизро. одамон манбаи даромад, аз қаллобон эҳтиёт шавед. шаҳрвандо ваъда додам ки рава карда метиҳам, лекин ин кор аз дасти ман намеояд. бадахлоқӣ бо сӯистифода аз боварии динӣ. همه روز من خودم داشتن نتونستم سستی کردم و گناه ازم کردم. дуздии сӯзишворӣ дар ноҳияи ҷаббор расулов. ронандаи дағалгуфтор ҷазо гирифт. шарҳи ин ва дигар хабару гузоришҳо дар барномаи милитсия хабар медиҳад. ба тафсилоти гузоришҳо таваҷҷӯҳ кунед. дар ноҳияи ҷаббор расулов 3 нафарро барои дуздии сӯзишворӣ дастгир карданд. гумонбарон сокини ҳамин ноҳия буда аз пойгоҳи нигаҳдории сӯзишворӣ ба ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди октан сервис тааллуқ дошта 2 тоннаи 230 литр сӯзишвории дизелӣ тасарруф намуданд. коркарди ахбороти оперативӣ ба нозирони минтақавии милитсия дар ноҳияи ҷаббор расулов имкон дод дуздии сӯзишворӣ аз пойгоҳи захиравии ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди октан сервис воқеъ дар кӯчаи навоии шаҳраки меҳрободи ноҳияро пешгирӣ ва мулкияти ҷамъияти мазкурро аз талафоту тасарруфкорӣ ҳифз намоянд. 3 нафар гумонбаршуда Улҷаев Охунҷон Муминҷонович, Ҳикматов Шӯҳрат Абдуқундузович ва Валиҷонов Аҳрор Иномҷонович соли таваллудашон 1994 истиқоматкунандагони ҷамоати ғулакандози ҳамин ноҳия бо маслиҳати пешакӣ давоми моҳи феврал то лаҳзаи дастгир шудан дар 10 ҳолат аз ташкилоти октан сервис 2 тоннаи 230 литр сӯзишвории дизелӣ тасарруф намуданд ки зарари расондашуда 16560 сомониро ташкил медиҳад. ҳамин ҳар бори гирифтагӣ чанд канистр пур мекардем? 4 بار 100 لیتر گرفتیم، اون که 320 لیتر گرفتیم. чапдастиҳо асосан шабона содир мешуданд. яке аз ин иттифоқи 3 нафара Охунҷон Улҷаев корманди октан сервис аст ва бо мусоидати ӯ, яъне ҳангоми дар басти корӣ будан дуздиҳо содир мешуданд. барои интиқол додани сӯзишворӣ гумонбарон аз воситаи нақлиёти боркаши тамғаи портер истифода мебурданд. ҳар кадоме аз гумонбаршудаҳо вазифаи муайянеро иҷро менамуд ки онҳоро ба мақсад мерасонид. вазифаи шумо чӣ бурад? وظیفه ما اونجا میگفتیم خب میآوردیم اونجا میرفتیم اونجا پر میکردیم با میرفتیم. санаи 28 феврал охирин иқдоми дуздиҳост. зимни аз ҳудуди пойгоҳи захираи сӯзишворӣ берун овардани 320 литр сӯзишвории дизелӣ гумонбарон Улҷаев, Ҳикматов ва Валиҷоновро милитсия ғофилгир намуд. зеро нозирони минтақавии милитсияи аз шеваи дуздиҳо бохабар минтақаи маъмуриро зери назорати оперативӣ гирифта буданд ва дар натиҷаи шароити идорашаванда дуздон ба даст афтоданд. дар натиҷаи гузарондани санҷиши маълумот мо шаби 28 феврали соли равон 3 нафар гумонбаронро дастгир кардем ки онҳо дар ҳақиқат дар амбори сӯзишвории октон сервис маводҳои сӯзишвории садарка дузида 10 ҳолати дузиро содир намудааст ки пурра ба айби худашон иқрор гардиданд. ба иттилои тафтишоти пешакӣ кирдори ба ҷомеъ хавфнок дар ҳоле ошкору пешгирӣ гардид ки масъулини ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди октан сервис оиди тасарруфкорӣ хабар надоштанд. воридсозии як лухти сӯзишворӣ аз хориҷа ба минтақа самти фаъолияти ташкилоти мазкур мебошад. баъди ошкор гардидани дуздиҳо ҷиҳати пешгирӣ аз чунин кажрафторӣ ба зарфҳои оҳанӣ тамғаи қурғошӣ мезаданд ки назоратбариро осон ва эҳтимол рух додани ҳолатҳои дуздӣ бо дасти худиҳоро аз байн барад. аз рӯи ҳодиса бо моддаи 244 кодекси ҷиноятӣ парвандаи ҷиноятӣ оғоз карда шудааст.
қаллобӣ аз ҷиноятҳои паҳнгаштаест ки милитсия мунтазам ба қайд мегирад. дар ноҳияи Спитамен нисбати Фарух Халимов сокини 34-солаи шаҳраки Палос ки қаблан 5 маротиба барои мардумфиребӣ суд шудааст, боз бо ҳамин ҷурм парвандаи ҷиноятӣ оғоз намуданд. ба ҳамин монанд милитсияи ноҳияи Деваштич ба тақаллубкориҳои Ашраф Мавлонов сокини ноҳияи мазкур ки ӯ низ ба мардумфиребӣ одат карда пештар 3 маротиба суд шудааст, нуқта гузошт. дар ин бахши барнома аз услубу шеваҳои ин ду мардумфиребӣ гузаро маълумот дода дар муносибатҳои ҷамъиятӣ ҳушёру санҷидакор буданро тавсия медиҳем. нозирони минтақавии милитсия дар ноҳияи Спитамен содиршавии силсила қаллобиҳоеро ба қайд гирифтанд ки муайян кардани шахсияти содиркунандаи он бо баргузории методҳои оперативӣ имконпазир гардид. шаҳрванд Ҳалимов Фаррух Муиддинҷонович соли таваллудаш 1987 истиқоматкунандаи шаҳраки Палоси шаҳри Бӯстон ки қаблан барои тақаллубкорӣ 5 маротиба суд шудааст, аз гузаштаи доғдоркунанда хулосаи зарурӣ набароварда боз мардумфиребиро мояи даромаду рӯзгузаронӣ ҳисобид. Барои фиреб мо нисбати анои Спитамен одамое ки гӯштфурӯшое ки худам коргари нозирати андози маърифӣ карда барои фиреб пул гирифтам. гумонбаршуда Фарух Халимов ин навбат бо услуби ғайримуқаррарӣ ҷиноят содир намудааст, яъне бо ҷарбдидаҳо рӯбарӯ вона хӯрда бо истифода аз алоқаи мобилӣ ба онҳо худро корманди нозироти андоз муаррифӣ мекунад. то санаи 14 март тафтишоти пешакӣ 10 ҳолати кирдори қаллобиро ба қайд гирифтааст ки зарари он наздик ба 25 000 сомонӣ баробар аст. илова бар ин боз ахбороти мазмуни мардумфиребӣ дошта дар истеҳсолоти тафтиши пешакӣ қарор дорад. дар асоси аризаи шаҳрвандони ноҳияи Спитамен ки бо қассобӣ дар ҳудуди ноҳия машғул мебошанд бо фурӯши маҳсулотҳои гӯштӣ муроҷиат намуданд ки худашро ҳамчун корманди намояндаи нозироти андоз гирифта аз момурдагон бо роҳи фиреб маблағҳои пулиро тасарруф кардааст. инчунин дар рафти тафтишот муайян карда шуд ки Ҳалимов Фарух Муиддинҷонович якчанд ҳолатҳои дигари ҷинояти қаллобиро содир кардааст ки дар ҳудуди ноҳияи Бобоҷон Ғафуров шаҳри Хуҷанд муайян гаштанд. даҳҳо ҷарбдида сокинони ноҳияҳои Спитамену Бобоҷон Ғафуров ки фаъолияти соҳибкорӣ доранд, ба хусус қассобон ба суханпардозиҳои бардурӯғи корманди андози қалбакӣ пешсудшуда ва рецидивист Фарух Халимов бовар карда баъди суҳбати телефонӣ тавассути ронандаҳои таксӣ ба ӯ маблағи пулӣ интиқол доданд. масалан 6 нафар соҳибони дукони гӯштфурӯширо бо ваъдаи мусоидату дастгирӣ дар самти пардохти андоз фиреб додааст, ё ин ки худро дар симои мақомотҳои давлатӣ муаррифӣ намуда маблағи шаҳрвандонро ба даст овардааст. як кас онда телефон овард, гап задам, ман коргари налог буд, ягон проблема бошад дастгирӣ мекунам, 500 сомон кегу баъд додам, баъд фаҳмидам ки ҳамон машинагидаст. санҷиши ахбороти оперативӣ аз ҷониби нозирони минтақавии милитсияи ноҳияи Спитамен симои аслии Фарух Халимовро бори дигар ҳамчун қаллоб ба ҷомеа мешиносонад. нисбати нафари чорасоз ки имрӯз дар кори худ бечора гаштааст, бо моддаи 247 кодекси ҷиноятӣ парвандаи ҷиноятӣ оғоз карда шуда дар ҳабси пешакӣ қарор дорад. акнун нозири қалбакии андозро подоши амал ҷазои ҷиноятӣ интизор аст. нафарони оиди ҳаракатҳои ғайриқонунии Фарух Халимов маълумот дошта ё зарар дида метавонанд ба мақомоти милитсия муроҷиат намоянд. дар шӯъбаи вазорати корҳои дохилии ноҳияи Деваштич санҷиши ахбороти оперативии оиди амалу рафтори шаҳрванд Мавлонов Ашраф Абдуҷалилович соли таваллудаш 1984 зода ва истиқоматкунандаи ҷамоати деҳоти Ваҳдат деҳаи қалъаи Мирзобои ноҳияи Деваштич одати мардумфиребӣ доштани ӯро тасдиқ намуд. шаҳрванда ваъда додам ки права карда метиҳам, лекин ин кор аз дасти ман намеояд. ба мен роҳ гирифта ман ба манфиати худам сарф кардам. ин нафар ки 3 маротиба барои қаллобӣ суд шудааст, ин навбат низ аз одати бад дил канда натавонист. худро бар дурӯғ корманди нуқтаи ба қайдгирии имтиҳонотии бозрасии давлатии автомобилӣ муаррифӣ намудан ва бо баҳонаи тайёр карда додани шаҳодатномаи ронандагӣ тасарруфи маблағи пулии корафтодагон аз 1870 сомонӣ то 5700 сомон шеваи маъмулии тақаллубкориҳост ки давоми моҳи январ ва феврал содир шудааст. Права грант я мегуфтам, гуфтам хонагӣ немаи чӣ хел права мегиранд? Гуфт вай ман ҳал мекунам ҳамаша, гуфт ҳамаш пулам гуфт. Гуфтам абвам писам чӣ гуфт? Худаш фаҳмидӣ гап зад маслиҳат кард. Аввалда 5000 фисондам фам карташ бе. Суниш баъд камеги кард гуфт ки бо 7000 дига фисонда. Суни бо нарисоз пул кам гуфт ки бо
و 8000 خواهم به تاکسی فسام خودم سنی بود دادم پول چخلی؟ روز و معرفی کردم کارگر افتادرام تقاضات چیز براسن عکس شدگی پگروز شما شنبه پگروز پول گرام بید من روزی 24 یک شریکم کردی پنجشنبه آمده لیلا بود 1510 سوم پول داده 2 ساعت میشد گفت بعد 3 ساعت گشتم گفت که کلام دوشنبه برفت استرافشم برفت بود سونیتر میشه بعد یکم مرد کنکریت میشه مردک شد همین کتی براش باور کرد اشی بکن бо роҳи фиреб муаррифии ному насаби дурӯғӣ гумонбаршуда бо ҳар баҳона шиносоии тасодуфӣ бо одамонро ба манфиати худ истифода бурда маблағи пулӣ ба даст меовард. Масалан, ба ин ҷавонзан ки сокини шаҳри Конибодом аст, ваъдаи оиладорӣ намуда дар баробари маблағи пулӣ ва тиловориашро гирифтан, ҳамзамон бо сӯистифода аз боварӣ хешу табори ӯро низ фиреб додааст. Ман занима қабул мекунам. Гуфтам гуфтам дута фарзандам ҳаст. Гуфт хайр ман фарзандотам, фарзанди худам бо мебинам. تا خانه خالم برام همه آیلامو که شناس شد مادرم که گاو زد خطی تلفن خانه باشکنم دیدم به میرم سن یک روز خانه و رفته کشنده اوزوکت تایی من رزمیر میگیرم اینجا تازهش نیست گفته اوزوکم گرفت سن همون روزی یکم روزی رفتگیش تلفنم گرفتی پرورکه میکنم که تلفن میکند یا نه تلفنم گرام برام بعد همون 3-4 روز شنده پولم که میکردی ساز گفت من کارخانه بودم اما یک шиносаша фирсон ман 300 сум дасташ ба дода гирифтам. Милитсия далелҳои нави тақаллубкориҳои гумонбаршударо ошкору ба қайд мегирад ки айни ҳол 10 ҳолатро ташкил дода бошад ҳам шумораи ниҳоӣ нест. ҷабрдидаҳои ҷиноят аз шаҳру ноҳияҳои Деваштиҷ, Спитамен, Масҷоҳу Конибодом гуфта мешаванд ки дар муносибатҳои ҷамъиятӣ бо гумонбаршуда Ашраф Мавлонов рӯбарӯ шуда ба доми фиреби ӯ афтоданд. ба маълумоти тафтишоти пешакӣ гумонбаршуда мунтазам ҷои зисташро иваз менамуд то ин ки корафтодагон суроғаашро пайдо накунанд. паси ҳар як мардумфиребӣ чанд нафар ноумед ва ризқи худро аз даст додааст. нисбати гумонбаршуда Ашраф Мавлонов бо моддаи 247 кодекси ҷиноятӣ парвандаи ҷиноятӣ оғоз гарда ҳар нафари аз кирдори ӯ зарардида метавонад тариқи телефони боварӣ 62222 занг зананд ё ба мақомоти милитсияи маҳаллии зисти худ хабар диҳанд. идомаи барнома бадахлоқӣ бо сӯистифода аз ҳиссиёти боварии динӣ бо ҳамин ҷурм нисбати сокини 72-солаи ноҳияи Шаҳристон парвандаи ҷиноятӣ оғоз гардид. тибқи маълумотҳои оперативӣ гумонбаршуда занони ба табобати дуохонӣ эътимод доштаро бовар мекунонидааст ки ба танашон ҷин ворид шудааст ва бо баҳонаи баровардани ҷин кӯшиши бо онҳо анҷом додани муносибати маҳрамона менамуд. кормандони шӯъбаи минтақавии мубориза зидди ҷиноятҳои муташаккили вазорати корҳои дохилӣ дар вилояти Суғд дар натиҷаи гузарониндани чорабиниҳои оперативии ҷустуҷӯӣ боз як амали фосиқонаеро ошкор сохтанд ки бо сӯистифода аз ҳиссиёти динӣ содир шудааст. шаҳрванд Абдуллоев Ғайбулло соли таваллудаш 1949 истиқоматкунандаи ҷамоати деҳоти Бунҷикати ноҳияи Шаҳристон дастгир шудааст ки дар баробари дар манзили истиқоматиаш ба хизматрасонии дуохонӣ машғул шудан ҳамзамон ҳамин гуна хизматрасониҳои давлатиро дар хонаи корафтодагон иҷро намуда бо баҳонаи дуохонию ҷинбарорӣ ба амалҳои фосиқона ки меъёрҳои ахлоқиро мешиканад роҳ медод. усули мардумфиребонаи табобат бо роҳи дуохонӣ дар ҳолест ки марди рӯзгордида Ғайбулло Абдуллоев маълумоти динӣ надорад ва мазмуну моҳияти ояту сураҳои хондаашро низ намедонад. гумонбаршуда мизоҷони ҷинси занро бовар мекунонидааст ки вуҷудашон ҷин дорад ва бо баҳонаи аз тани онҳо баровардани ҷин бо замзамаи сураи оятҳо ба онҳо наздик мешуд. зане ҷуръат карда аз болои ин гуна ҳаракатҳои зидди ахлоқӣ ба милитсия муроҷиат намуд ва дар доираи чорабиниҳои оперативии ҷустуҷӯӣ бадахлоқии Ғайбулло Абдуллоеви дуохон тасдиқ ёфт. البته این در کتابخوان نوشته که این زنا از طرف خدا حرام کرده شده است. همه روز من خودم داشتن نتونستم سستی کردم و گناه عظیم کردم. برای همین من خودم این گناه خود را بخشش کردن نمیتونم.
ҷузъиёти дигари мавриди таваҷҷӯҳ он аст ки Абдуллоев дуохониро дар масофаи наздик бо мизоҷ ва истифодаи найчаи резинӣ анҷом медод. Як самти найча дардаҳони мизоҷ қарор мегирифт ва дар ҷараёни ояту дуохонӣ ӯ ба самти дигар даҳони худро мегузошт. Ин ҳолат низ усули моилсозӣ ба амалҳои шаҳвонист ва ҳамин гуна нафари ба дарди худ давоҷӯянда ба амалҳои нолоиқи шахси дуохон рӯбарӯ мешуд. мо дар наворҳо мушоҳида кардем ки шумо ҳангоми дуохонӣ аз як найча истифода мебаред. ҳамон найчаи шумо чӣ хосият дорад? ҳамон найча масалан куф кунед агар ба худи дурума намедорад чара ҳамин шлангча масалан ба дардани инсон ҳамин оёҳои дам баравад агар бо шифо ёфтанаш анҷа намешад. барои чӣ шумо як самти найчаро дар даҳони худтон мегузоштеду як самти дигари найчаро дар даҳони мизоҷ аксаран занҳо мебошанд дар даҳони занҳо мегузоштед? чӣ хосият дорад? чӣ оқибаташ чӣ аст? барое ки ҳамин дам ба берин набароди фақат рост бо шланг ҳамин дурум баравад. аз эҳтимол дур нест ки пинҳон мондани чунин бадрафторӣ метавонист боз чандин бонувонро ба гумроҳӣ барад. барои ҳаракатҳои бадахлоқона бо сӯистифода аз ҳиссиёт ва боварии динӣ нисбати гумонбаршуда бо моддаи 142 иловаи 1 кодекси ҷиноятӣ парвандаи ҷиноятӣ оғоз ва чораи пешгирӣ дар намуди ҳабс татбиқ шудааст. дар шабакаи интернет навори муносибати дағали ронандаи нақлиёти мусофиркаш роҳ ёфт ки мардум ба он вокуниш нишон дода аз мақомотҳои давлатӣ пешгирӣ аз ин гуна рафтори зидди ахлоқӣ намуданд. дар кӯтоҳтарин фурсат мақомоти милисия ва прокуратураи шаҳри хуҷанд шахсияти ронандаро муайян ва нисбати ҳуқуқвайронкунанда таъсиррасонии ҳуқуқӣ татбиқ намуданд. бадрафторӣ ва риоя накардани одоби муошират ҳангоми хизматрасонии мусофиркашонӣ сабаб шуд ки нисбати ронандаи воситаи нақлиёти тамғаи мерседес спринтер эргаштзода рамазон боир соли таваллудаш 1990 истиқоматкунандаи шаҳри хуҷанд мақомоти ҳифзи ҳуқуқ аз таъсиррасонии маъмурии ҳуқуқӣ кор гирад. навори муносибати дағалонаи ронанда ба шабакаи интернет роҳ ёфт ва вокуниши мардумро ба вуҷуд овард. тавре дар навор дида мешавад ронанда рамазон эргаштзода бо мусофирон муносибати дағалона намуда тартиботи ҷамъиятиро вайрон мекунад. як пассажир дидуни мошинагӣ ки гапамо гирехт ки барои ҳамон аз мошин фуро омада ба пассажиронам дағалона рафтор кардам, аз кори кардагим пушаймон. ҳодиса санаи 9 март тахминан соати 19 дар истгоҳи универмаки шаҳри хуҷанд рух додааст. ронандаи воситаи нақлиёти мусофиркаши тамғаи мерседес спринтер ки дар хатсайри рақами 100 хизматрасонӣ менамуд одоби муошират ва тартиботи ҷамъиятиро вайрон намуда осудагии мусофиронро халалдор кардааст. бо муайян шудани шахсияти ҳуқуқвайронкунанда барои майдаавбошӣ нисбати рамазон эргаштзода тибқи талаботи моддаи 460 кодекси ҳуқуқвайронкунӣ маъмурӣ парвандаи маъмурӣ тартиб дода шуда бо қарори суд ҷазо дар намуди ҳабси маъмурӣ ба муҳлати 10 шабонарӯз таъин карда шуд. ҳадафи муҷозоти маъмурӣ ислоҳи ҳуқуқвайронкунанда аз каҷрафторӣ буда хатои ӯро набояд дигарон такрор кунанд. бо мақсади наврасони синни 16-соларо саривақт бо шиноснома таъмин намудан кормандони хадамоти шиносномавию ба қайдгирии мақомоти корҳои дохилӣ дар муассисаҳои таълимӣ корҳои тарғиботӣ гузаронида дастаҷамъона хонандагонро бенавбат дар нуқтаҳои шиносномадиҳӣ қабул менамоянд ва бо ташкили чорабиниҳои тантанавӣ ба хонандагон шиноснома дастрас карда мешавад. гузориши навбатӣ аз рафти ҳамин гуна чорабиниҳо аз шаҳру ноҳияҳои вилояти Суғд маълумот медиҳад. бо супориши вазири корҳои дохилӣ ҷиҳати ба хонандагони синни 16-солаи муассисаҳои таълимӣ додани шиносномаи шаҳрвандӣ тибқи нақшаи кори масъулини хадамоти шиносномавию ба қайдгирии раёсати вазорати корҳои дохилӣ дар вилояти Суғд ва зершӯъбаҳои он дар шаҳру ноҳияҳо чорабиниҳои тарғиботӣ гузаронида қабули бенавбат ва дастаҷамъонаи хонандагон дар нуқтаҳои шиносномадиҳӣ ташкил ва баъди таҳияи шиноснома дар вазъияти тантанавӣ ҳуҷҷати асосӣ ба соҳиби он супорида мешавад. хизматрасонии мазкур дар асоси дастури роҳбарияти вазорати корҳои дохилӣ дар ҳамкорӣ бо муассисаҳои таълимӣ ташкил карда шудааст. нозирони хадамоти шиносномавию ба қайдгирӣ ба муассисаҳои таълимӣ ташриф оварда бо хонандагони синфҳои болоӣ ки ба синни 16-солагӣ расида бори аввал шиноснома мегиранд тартиби ҳуҷҷатгузорӣ барои соҳиб шудан ба шиносномаи миллиро мефаҳмонанд. вақте ҳуҷҷатҳои зарурӣ омода шуд хонандагон
берун аз вақту соати дарсӣ бо роҳбаладии омӯзгор ба нуқтаҳои қабули шиносномадиҳӣ ҳозир шуда ҳуҷҷат месупоранд. бе сарсонии иловагӣ ё ҷалби волидон шиноснома ба наврасон омода ва дар вазъияти тантанавӣ ба соҳибаш супорида мешавад. суҳбату вохӯриҳои тарғиботии фарогири мавзӯъҳои риояи қоидаҳои будубош ва истифодаи шиноснома, эҳтиром ва тарзи дурусти ҳифзи ҳуҷҷат ба наврасон маълумот дода мешавад. ҳафтаи равон гурӯҳи маркази матбуотии раёсати вазорати корҳои дохилӣ дар вилояти Суғд дар ҳамин гуна як маросими соҳиб шудани хонандагони муассисаи таълимии миёнаи умумии рақами 10 ҷамоати деҳоти Гулхонаи ноҳияи Ҷабор Расулов ба шиноснома ширкат варзиданд. ман бобои ва субҳина хонандаи синфи 10 ки мо имрӯз аз хушнуд аз он ҳастем ки барои гирифтани шиносномаи ҷумҳурии Тоҷикистон шарафёб гардидем. дар натиҷаи корбарии хадамоти шиносномавию ба қайдгирии шӯъбаи вазорати корҳои дохилӣ дар ноҳияи Ҷабор Расулов 36 нафар хонандагони мактаби мазкур ки 2 ҳафта пеш барои гирифтани шиноснома ҳуҷҷат супорида буданд, санади асосиро ки шахсияти шаҳрванди ҷумҳурии Тоҷикистонро тасдиқ менамояд ба даст гирифтанд. ҳамзамон намояндагони хадамоти шиносномавию ба қайдгирии раёсати вазорати корҳои дохилӣ дар вилояти Суғд ва шӯъбаи вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри Хуҷанд бо хонандагони гимназияи рақами 24 маркази маъмурии вилоят, муҳассилини хадамоти шиносномавию ба қайдгирии шӯъбаи вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри Бӯстон бо муҳассилини муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 4 шаҳри Бӯстон, хадамоти шиносномавию ба қайдгирии шӯъбаи вазорати корҳои дохилӣ дар ноҳияи Бобоҷон Ғафуров бо хонандагони мактаби таҳсилоти миёнаи умумии рақами 61 ноҳия ва хадамоти шиносномавию ба қайдгирии шӯъбаи вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри Гулистон бо толибилмони мактаби таҳсилоти миёнаи умумии рақами 14 шаҳри Гулистон корҳои фаҳмондадиҳӣ гузаронида, вобаста ба ӯҳдадории ҳар як шаҳрванд ҷиҳати гирифтани шиноснома ва моҳияти ин ҳуҷҷати асосӣ маълумот доданд. дар рафти вохӯрӣ бо хонандагон усули соддакардашудаи ба расмиятдарории ҳуҷҷатҳо барои гирифтани шиноснома ва дигар паҳлӯҳои алоқаманд ба онро фаҳмонида, варақаҳо бо номгӯи ҳуҷҷатҳои заруриро ба хонандагон дастрас намуданд. натиҷаи чунин коргузорӣ аст ки қисми зиёди хонандагони синфҳои 11 муассисаҳои таълимӣ дар шаҳру ноҳияҳои вилояти Суғд аллакай соҳиби шиноснома гаштанд ва ҳамчун давталаб ҳангоми ҳуҷҷатсупорӣ ба маркази миллии тестӣ ки фаъолияташ аз 1 март оғоз гардид ба мушкилӣ рӯбарӯ намешаванд. дар ин самт ҳамкории масъулини хадамоти шиносномадиҳӣ ва муассисаҳои таълимӣ тибқи нақшаи якҷоя барои таъмини хонандагон бо шиноснома идома дорад. ҳар як иштирокчии ҳаракати роҳро зарур аст ба талаботи қоидаҳои ҳаракати роҳ одат намояд, зеро таҷрибаи ҳаётӣ исбот кардааст ки риояи қоидаҳои ҳаракати роҳ кафили ҳифзи саломатӣ ва таъмини бехатарӣ буду ҳаст. дар ин бахши барнома вобаста ба фаъолияти бозрасии давлатии автомобилӣ маълумот гиред. санаи 24 феврал тахминан соати 20:30 дақиқа ронандаи воситаи нақлиёти тамғаи Мерседес Бенз Бектошев Умар Муроҷонович соли таваллудаш 1994 истиқоматкунандаи шаҳри Хуҷанд ҳангоми ҳаракат дар километри 269 шоҳроҳи Душанбе Хуҷанд Чаноқ аз уҳдаи идораи воситаи нақлиёт баромада ба самти муқобили роҳ баромада ба воситаи нақлиёти тамғаи Opel Vectra таҳти идораи ронанда Абдуғаниев Абдурауф Абдуқудусович соли таваллудаш 1992 истиқоматкунандаи ноҳияи Спитамен бархӯрдааст. дар натиҷа ронандаи сабукрави Opel ҷароҳати вазнини ҷисмонӣ бардошта дар ҷои ҳодиса ба ҳалокат расид ва 2 нафар мусофирони воситаи нақлиёти тамғаи Мерседес Бенз истиқоматкунандагони ноҳияи Спитамен ҷароҳати ҷисмонӣ бардоштанд. санаи 6 март тахминан соатҳои 13:30 дақиқа ронандаи воситаи нақлиёти тамғаи Range Rover Sport Мирзоев Муҳсин Шарифович соли таваллудаш 1994 истиқоматкунандаи ноҳияи Рудакӣ ҳангоми ҳаракат дар километри 269 шоҳроҳи Душанбе Хуҷанд Чаноқ ҳудуди ҷамоати деҳоти Улҷабоеви ноҳияи Спитамен аз уҳдаи идораи воситаи нақлиёт набаромада ба воситаи нақлиёти тамғаи Део Дамас таҳти идораи ронанда Раҳимов Умедҷон Абдуғаниевич соли таваллудаш 1975 истиқоматкунандаи ноҳияи Спитамен ки дар як самт ҳаракат мекард бархӯрдааст. аз чунин расиш воситаи нақлиёти Део Дамас аз роҳ берун рафта ба дарахти канори роҳ зада чапа шудааст. дар натиҷа як нафар мусофири воситаи нақлиёти тамғаи Део Дамас зани 43 сола истиқоматкунандаи ноҳияи Спитамен ҷароҳатҳои вазнини ҷисмонӣ бардошта дар ҷои ҳодиса ба ҳалокат расид ва ронандаи ҳамин воситаи нақлиёт бо як нафар мусофир ҷароҳати ҷисмонӣ мебардоранд. мисолҳои дар боло овардашуда ҳар як иштирокчии ҳаракат дар роҳро ҳушдор медиҳад ки ба худ хулосаи зарурӣ барорад. аз ҷумла ронандагонро зарур аст ҳангоми нишастан сари чамбараки воситаи нақлиёт бениҳоят бо диққату эҳтиёткор бошанд ва суръати ҳаракатро аз меъёри муқарраршуда зиёд накунанд. инҷо расидем ба интиҳои барнома.
аз хатои дигарон омӯзед ва дар зиндагӣ роҳеро интихоб кунед ки ба шумо обрӯ биоварад. то дидори навбатӣ хайр.